дар шаҳри Варшава имрӯз нишасти солонаи созмони амният ва ҳамкории Аврупо шурӯъ шуд ки вазъи риояи ҳуқуқи инсон дар кишварҳои узвро баррасӣ мекунад. Ин нишастро 22 сентябр идома хоҳад кард. баъди чанд лаҳзаи дигар қарор аст дар нишаст вазъи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон баҳс шавад. субҳи 11 сентябр ҳудуди 20 нафар аз аъзои мухолифони тоҷик дар назди бинои ин созмон даст ба ҳамоиши эътирозӣ зада талош доранд таваҷҷӯҳро ба мавзӯи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон ҷалб кунанд. хабарнигори радиои озодӣ Брюспанир аз Варшава хабар дод ки ҳайати ҳукуматии Тоҷикистон тасмим гирифтааст дар нишасти марбут ба вазъи ҳуқуқи башар ва зиндониҳои сиёсӣ иштирок накунад. ба дасти мо хабаре расид ки баъди иштирок дар ҷаласаи созмони амният ва ҳамкории Аврупо ҳайати ҳукумати Тоҷикистон ин нишастро тарк кард ва дигар дар нишастҳои ҳошиягӣ иштирок намекунад. онҳо гуфтанд ки танҳо як намояндаи ҳукумат дар ҷаласа иштирок карда ҷараёни баҳсу баррасиҳоро гӯш мекунад ва бо ҳамин тамом ҳайати расмӣ нишастро тарк кард. дар ҷаласа бо ташаббуси созмони Human Rights Watch арзёбии вазъи ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон ва баррасии он бо ширкатдорон ҷараён мегирад. Брюспанир гуфт ташаббускорони ҷаласа ба хулосае омаданд ки ҳамоишро бо ширкатдорони дигар аз ҷумла намояндагони ҷомеаи маданӣ ва мухолифони тоҷик дар хориҷа идома диҳанд. мо ин нишастро пайгирӣ дорем ва вебсайти моро дунбол кунед.